дуруд дӯстони азиз, ҳамватанон ва он нафарое ки бо канали мо ҳастед. имрӯз аз холаи Гулизор аз деҳаи Шоразм ноҳияи Кофаниҳон барои шумо тарзи тайёр кардани творожни сир, яъне панири хонагӣ дар шароити хона бо шири гов пешкаши шумо мегардад. Панир маҳсулоти ширест ки аз шираи фишурдаи шир тайёр карда мешавад. Онро бо тарзи гуногун мепазанд ва инак шумо таваҷҷӯҳ кунед. Барои пухтани ин гуна панир, яъне сир творожни, барои мо чӣ лозим аст? 2 литр шир, 1 коса ҷурғот, каме намак, равғани маска. Мо аввал 2 литр ширро меҷӯшонем. Нигоҳ кунед. Ва вақти ҷӯшонидан ҳатман онро кофтан лозим аст. Ҳатман ба он баъд 1 коса ҷурғотро андохта кофтан мегиред то тайёр шудани он ва як шира боло меброяд, яъне туруш мешавад. ҳозир нигоҳ кардан гиред. ин панир хеле лазиз аст, серғизо аст, барои саломатӣ хеле ҳам фоиданок аст. он панирҳое ки дар магазинҳо фурӯхта мешавад ҳаргиз ба ин баробар намешавад. Витамини B12 дорад. Сипас онро ин чизе ки ҳосил шуд, монанди яквай боло меброяд творог, онро гирифта дар даруни сатил меандозем, аз даруни марли ё ки дока онро гузаронида мегирем. Нигоҳ кунед он чӣ ки дар таркиби шир ҷӯшид. ҳатман нигоҳ кунед ки обаш резад. нигоҳ кунед ва ёд гиред дар шароити хона. панире ки дар хона тайёр карда мешавад бисёр ҳам аз ҷиҳати табобат барои касалиҳо фоиданок аст. акнун нигоҳ кунед, мо инро ҷабида гирифтем аз тайёршудагира, яъне ки панири творогира аз дока гирифтем. Акнун каме намак ва равғани маска меандозем. агар равғани маскаи хонагӣ бошад боз хубтар аст. агар ки шумо равғани маска дошта бошед бисёр беҳтар аст. ногуфта намонад ки холаи Гулизор модари админи канали ҳунар ва табиат мебошад. ташаккур холаҷон ки ин қадар ҳунарҳои худро ба мо ҷавонон нишон медиҳед ва умедворем ки тамоми мардуми ҷаҳон ин чизро дида аз шумо меомӯзанд ва ҳунарҳои шуморо, яъне катбонугии шуморо мо интизорем. акнун дидеда хуб меомезед маскаро ба ин твороги ҳосил шуда, яъне ки ҳал мекунад. хуб нигоҳ кунед ки то хато накунед ва панири шумо серғизову бомазза биёяд. дар охир мо ягон қолаб, стакан, коса, ягон чиро гирифта бо равған мемолем. нигоҳ кунед. ҳатман бо равған ё об мемолем ва ба он ҷо панири творогиро меандозем то ки қолаб гирад. нигоҳ кунед. онро метавонед сипас дар холодильник ё ягон ҷои хунук монед. чун шароити Шоразм ҳаво хунуктар аст, онҳо метавонанд ки бе яхдон гузоранд. ба фикрам холаи Гулизор бе яхдон ҳамихе мондан, он қолаб гирифт. дӯстони азиз, ана дидед творожни сир, яъне панири творогии мо аз холаи Гулизор тайёр шуд. осон, бепул, аз маҳсулоте ки дар хона мо истифода мебарем. шумо дӯстони азиз, он нафарое ки дар Россия ҳастед, метавонед ки дар хона панир кине, шир харе, шира ҷӯшонда ба хитон панир кине. панирҳои магазин намешава. панире ки хитон тайёр мекуне ин лазиза ва серғизо аст. акнун метавонед ки панирро бо корча баъди хунук шуданаш бо корча бурида дар тарелка монед ва нӯши ҷон кунед. дӯстони азиз, бори дигар аз номи шумо ба холаи Гулизор миннатдории худро мерасонем. холаҷон, мо ҳунари шуморо, яъне маҳсулотое ки шумо мекунену ба мо мефиристед, катбонугитона интизорем. бо мо бошед. худованд ҳамаи мову шуморо нигаҳбон бошад.